номер ҳамин номер гум шудагай дар территорияи иними дирини душанбе да гум шудагай аниқ намедонанда ки ҷо галдагай ҳаво боронӣ бидагай карочи ҳамин шавона рафтан номеро гум шуда ягон кас агар ҳамин номерро ёфта бошад дар иними рақамҳои рӯи экран будагӣ занг зана ҳамин соҳиб шай номи шӯҳрат ай ҳамин бародар мақсад пули зиёдтир аз худ накуна хай кадом ёфта боша бо ягон ана кофет пулияй чой пулияй метиянша иншолло да ҳамин душанбе гум шудагай ки ҷоишда ҳамин видеоро як поделиться кунед титутуни кунед хай я лайк монед ҳамин видеода як комментарий хуба як комментарий я чи нависонед ақаллан я аловака я дилака я хеле ягон чи мунен ки ҳамин видео я топ дарава ҳамин бача сразу номер шаёва алло нигаҳбон то акара шинохтем салом алейкум акай суров медоням подписчикои ман тра мешиносанам ака дар питер повури пловхаус буд медонем бисёр видеои мо да иштирок карагай ина оша дохтеса ака неҷа и бародар нона пухтеса нона ина бисмиллаҳи раҳмони раҳим ина нони мо уже аллакай фурӯшда биромад ҳам нони гандумӣ нони сиёҳ ай гуфти гапо я бародар бо сиёҳпӯстай назазад гуфт нони савзинарам аста иҷада нона диде нонои савзина гуфти ҳамон гапо нонои савзина ин нони сафед мемонем шози Çantayı mı şavayı? шашкара се ҳажда по ҳафта ячда ҳафта мерасад ячда ҳафта ячда шашдаи 11 12 13 ана квеш ҳафтамон Yok, işte bu pişler. Bu surat iki. Сиёмка кадеса ҳоз сурат мегирам шунаба уеро сукайҷа ман хуш сиёмка кунам о казанкабо тав гиби ҳам чизи казанкабо хитя тарика гиби ҳамҷа мегирем касб коша гибиё Yok. бача дидӣ корро сар кардем дарак дорӣ дар душанбе бошӣ хе биёхӣ ина хуртобхонаи исмоил ин пешходи тарафи маяковски тов хурдану и тараф боша тарафи 33 иси тарафи сирк ина нигоҳ кун акай суроб салому алейкум акара де акара и акара шинохтаи ака ошкариста фатиро витрина караган инҷа ашта боша хай печондагӣ барои гарма киши не нигоҳ кунед ноно 5 сомони ин ноно 5 сомониан самбуса 5 сомонай фатир 15 сомонай фатири варақӣ бо ин хеле нонои гандумира диде нони гандумӣ нонои савзина 5 сомониай и дрожа надоран ино хеле чиан хамиртиришқати ҷианча кор кеса Hayat deli Bahadır ya, hiç konama ki. Ne. Ya deli Bahadır.